ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. Касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монанро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешравӣ ҳар як таомӯ шумост. Дар имрӯза видео хона, замин ва мошини фурӯшиам ҳастай. Видеоро то охир тамошо кунед. Якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар наздикии бозори Корвон. 2 сотиқ заминай, хона дуошонага. 6 дар хона ҳаст. Об ва светаш ҳаст. Документош 100% аст. Кухни, баня дар дохили хона аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ аст. Подвал ҳам дорад. хонара фавран фурӯхта мешавад. нархаш 500 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё 2 рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегузарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар 91 микрорайон. Якомната квартира дар 4 бошона қарор дорад. 29 метри квадратӣ. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. документош 100% аст. об ва светаш постоянӣ мебошад. ремонти хона 100%. 2 комната ҳам кунӣ мешавад, мега соҳиби хона. нархаш 300 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагӣ аз соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино. 3 сотиқ заминай, хона дуошонаа. 5 дар хона ҳаст. об ва светаш постоянӣ мебошад. документош 100% аст. кухни, баня дар дохили хона аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. фақат медарои зиндагӣ мекунӣ гуфтагӣ аз соҳиби хона. подвал ҳам дорад. хонара фавран фурӯхта мешавад. нархаш 570 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагӣ аз соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. лайк мондан, обуна шуданро фаромӯш накунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 27 микрорайон. 3 комната квартира дар 5 бошона қарор дорад. 74 метри квадратӣ. хонаҳо бо таъмири замонавӣ таъмин аст. нав ремонт кардагиян, беҳтарин ремонтай евроремонт. об ва светаш постоянӣ мебошад. документош 100% аст. хонара бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. нархаш 340 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагӣ аз соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. замини фурӯшӣ
дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шомансур, повороти аэропорт. 4 сотиқ заминай, об ва светаш ҳаст. Документош 100% аст. Гирдаш маҳкам аст. Замина фавран фурӯхта мешавад. Нархаш 200,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби замин. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби замин дастрас кунед. мошини фурӯшӣ Opel Astra F дар кузови универсал. соли бароришаш 97. абъём мотор 1.6. сӯзишворияш газ ва бензин. коробка передач механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳраки Ҷалолиддини Балхӣ. мошин тозаҳак аст. задагӣ пусидагӣ надорад мега соҳибуш. документош буд шидагиай. варианти алишиам ҳастай. 4 баллон нав. мошин беҳад тозаҳай. сӯрошна фурӯхта мешавад. нархаш 35,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби мошин. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дита электропакет дорад. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависед. агуҷо хонаёвем, агуҷо мошин, агуҷо заминҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависед. мо фикрҳои шуморо мехонем. агуҷое ки шумо гуфтед, мо ҳамонҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунед. дар видео лайк монед. видеоро поделиться кунед. беҳтарин комментария фаромӯш накунед. бародаро чихе ки ҳамин дастгириётон кам шудагиай. чанд қайд дастгирии шумо бисёр шуд, мо ҳамқатар видеоҳоро зуд баровардан мегирем. агуҷое ки шумо гуфтед, шумо дар комментария нависед фикрҳои худтона. мо иншоалло фикрҳои шуморо мехонем. агуҷое ки шумо гуфтед, мо ҳамонҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо лайку поделитсара фаромӯш накунед бародаро. хай дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошед. аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.